ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур аз яхш омадем ба канали мо. Имрӯзанги навори мо як хонаи фурӯшӣ мешавад аз ноҳияи Дӯстӣ, хоҷагии Ишбек Сатторов. Асосан ин видео барои мардуми ҳаминҷа аст. Тавре ки мегӯянд қадри зарро заргар медонад. Ҳар каста ҷои худаш мақулай, барои ҳамин асосан ба мардуми ҳамин Ишбек Сатторов. خب همینجا خونه فروشی همگی 22 سوتیخ 22 سوتیخ. خب 5 در خونه تیار، 5 در خونه 4 تا خونه مایدتر یک تا مهمون خونه باز هم و یک تا دیگر هم خیلی خونه چه. خب یک تا خونه و دیگرش انجام خونه، آشخانه، بانیه هم خیلی یک جای شده رفتگی. حاضر برادران ما خونه رو هم 3 تا شای ремонт شدگی با دو تا دیگرش ремонт کرده در آماده می شود. خب خونه هم می شرایط رو دارد. آنها خونه هم با نزدیکی ساختگی خیلی بسیاری بد شدگی نیست، سالی ремонтش بود نشده. ایسون برادران ای همه جهتی خوبش همینه که این красный линия ток намебурад. зимистон тобистон дар пеши ҳамин заводи пахта стансияи раи оҳан аст. ҳамин красный линияда пайваст шудагӣ масъалаи об бошад, мана ай поёни хона як даря гузаштагӣ бенасос ҳамин заминҳоро об метем мана бемалол. хоб баъд анаи тараф ҳам якта канали калон гузаштагӣ авҷа насос қатӣ бемалол об мегирем. зимистон тобистон об свет ҳамавақт ҳаст. ҳаминҷа пеши трассада, пеши трассаи шаҳри Туз Душанбе гарачи точкаи даиҷа 700 метр ба бозорчаи Ишбек Сатторов. 700 метр бозорчаи Ишбек Сатторов иҷа рӯзҳои якшанбе бозори майдачайда мешавад, мол бозор ҳаст. баъд ҳар рӯза бозорча мешавад, дукони гӯшт, дукони хӯрокворӣ. 700 метрай ҳама чи ҳастае бародарон. бо касоне ки ягон тиҷорат қати машғул шуданӣ бошад ва ёдам беҳад ҷои қулай, ҷои удобни. ҳамагӣ 22 сотиқ 5 дар хона плюси барои ҳамин зиндагонӣ кардан. мана зимистона мегам мода хонаи пастакак тайёр карда мемонад. бания, ҳоҷатхона, ҳавз дорад барои об, насосо мондагӣ, ҳамаи шароито ҳаст барои зиндагӣ. ҳамин дарахтое ки дидест, ин пушти хона дарахт ҳаст, гирди атрофи ҳамин агарод полни хона. хоб сарҳадои замин полни муайян кардагӣ. ин тараф ҳам забора, параш ҳамин фундамент кардагӣ. ягон ҷои хеле разбор не вай нест. 100% забор кардагӣ, забор павор ҳама чӣ дорад, ҳуҷҷат дорад бародарон. сертификат кардагӣ 22 сотиқ. касе харидор бошад, номи ҳамин харидорда гузаронда метавонад. соҳибаш дар Россия, рақамошо дар рӯи экран мемонанд. телефоншам кор мекунад, рақамои Россия ине ки телефоншам кор мекунад, ватсапшам, телеграмшам кор мекунад. ҳозир мо якта ба якта хонаро нишон метем. хонаи ремонт шудагӣ, ремонт нашудагӣ, девор шуда истодагӣ ва ёра бо худтон чӣ мекунед? харидоро омода мебинед. ана якум хонаи бародаро, якта хонаи ремонт карда, ду хона ремонт кардагӣ будааст. хоб гуфтем ки хона ба қарибӣ сохтагӣ, вале пурра ремонт кардагӣ нест. ҳамин боли мени ремонт карда временна шиштагӣ. хоб якум хонаи мана тирезаи пластикӣ мондагӣ, падакон никоҳам пластикӣ полни. ҳозир бо якта ҳамин хона ба яктаи дигар меҳмонхонааш тайёр будааст, дигарош ремонт надорад. ремонт доштагиоша нишон метем. шкатуркадагӣ, оҳаккадагӣ бародарон. потолокш хел латта задагӣ. бо касе харидорӣ мекунад, бо табдили худтон ремонт карда мегирем. инҷадам яктаи дигар хонаи вай ҳоли ремонт кардагӣ нест. иҷо шкатурка кардагӣ, дорни вай хона шкатуркаам кардагӣ нест, ҳоли бо таби дили худтон шкатурка карда ремонт карда мегирем. як хона, ду хона ҳозир бо як меҳмонхонаи дигарам нишон метем.
ана ин бародарон меҳмонхонаша чӣ хеле гуфтем. хоб ҳоли пурра ремонт ба анҷом расидагӣ нест. тирезаҳои пластикӣ мондагиай, падаконик ҳамаш ҳаст, дарои оҳанӣ шӯқимат мондагӣ, свет 24/7 ҳаст, зимистони тобистон. хоб хулос калонам хеле як меҳмонхонаи дароз мана. хоб чӣ хеле гуфтем ин тараф трассаи шаҳри Туз Душанбе. хоб дар ӯ тарафшам ҳамин корпуси ин корпус панҷхонагае бародаро чӣ хеле гуфтем. дар мо шумо дар се хонаша нишон додем, ду хонаи дигаш дар ӯ тарафа ва ям бе ремонтае бародаро. девор ҳам хеле истодагиай, берунаш ҳаш шикатурка карда, краска кардагиай берунаш. дохилиш ду хона ремонт кардагӣ вай шикатуркати наи ба фикрам шпаклёвка задагиай. ин хона шикатуркада баъд шпаклёвка кардагиай, мана потолокаш тайёрай. хулоси калон бародаро ҳамин хонаи мо шумо ҳами чӣ хел боша, ҳамин хел хона аст бародаро. бемалол омода зиндагиро давом дода мешавад да мақсад. хоб нарх навои хона бародаро бо ҳамаи чизи чорош акои гилему курпача мурпачаош аз соҳибаш напурсида мемона ё мебара. дигар ҳамин дарахтай заборай чӣ иморате ки дар ҳамин дохили территорияи ҳамин замин ҳаст дар дуруни 22 сотиқ ҳамаш мемона бародаро. хоб нархи навош 850 000 сомонӣ гуфтаистад, бо камтарак муомила доштааст бародаро. бениҳоят тарафҳои плюсаҳои бисёр дорад бародаро. мана ин тараф ҳам дарахтҳои тутайбо беҳад дарахтҳое ки соягида зурай. мана дарахт хоб ҳама чӣ корида мешава, об проблема нест. наун тараф ҳам канали калон гузаштагӣ. хулас пеши трасса, пеши бозор. ҳатман ин видеоро ба шиносое ки хона харидорӣ кардани ҳастанд, асосан ҳами мардуми ҳами худи Ешбексаттор боша қадри иҷара ҳамоно медонанда. аз барои ҳамин мо аввали видеода гуфтем ки ҳамин дохилаи ноҳияи Дӯстӣ ҳам боша, тарафҳои Гаравтӣ ҳам боша, иҷора медонад чун сентрайда бигем. хоб дӯстони азиз, барои паҳн шудани видео лайкҳо рамонед. ба шиносое ки хона харидорӣ кардани ҳастанд, ай ҳамин точкаҳои гарячӣ ҳавоёда равон кунед. иншоалло ки нархаш арзандае. хоб нархи навои иҷора медонистагиҳо худшон мефаҳманд бародаро. хоб саломат бошед, аз канал дур нашавед. ҳамада барори кор хонаи хуб ҳамада насиб кунад.